Мегум, ки подписчико, сад ҳайфи зор. Ман шава шав нагуфта, рӯза рӯз нагуфта, корора якс мондам. Ито рафтам, дар хунукӣ либосҳои тунукӣ қатӣ барои шумо видео кардам. Якта лайк айма болоҳай. Шумо маро максимально дастгирӣ кунен. Ман дилдилакотона слишком кам дидестам. Ман ду видеои рӯ баро партофтестам, ки шумо бинену ҳаловат барен. Ку ҳамо дилдилакҳои очагитон охӣ? Ку бимонен дилдилак, духтараки очакна хурсанд кунен. Сари соати 6-та бахеза, мегум, подписчико мара лайк мемонанд. Ҳамун лайк сум намехӯра, шотам намехӯра. Ман лайк пул кор намекунам. Ҳамун мон, ҳамун лайка чӣ мара нигоҳ дорӣ? Мон ҳамун лайка. Ку ҳамун духтари очатон, парипайкари очатон? Дер боз буд, ки мара байхари сари форма надавдена. Рости гап, худмам ёд карда будам. Имрӯз рӯзи зӯрай барои мардуми шаҳри Кӯлоб. Духтарако ҳамаш либосҳои миллӣ чакам пӯшидагӣ, видеои сторисҳои нав наваш дад кунед. Дар ин дунё ғам дидам, меҳри падар надидам. Воқеан, падар як чизе, ки барои ҳамаи фарзанд азизай.